маҳаллаи теми шаҳри Хоруғ дорои 211 хоҷагӣ буда, зиёда аз 1000 нафар аҳолиро дар бар дорад ва фаъолони ҷомеаи ин маҳалла дар вохӯрӣ бо иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Хоруғ Мирзонабод Алишер Худобердӣ иштирок намуда, мушкилиҳои ҷой дошта ва ҳалталаби маҳалларо мавриди таҳлил қарор доданд. Сокинон нахуст гурӯҳи кории ҳукумати шаҳри Хоруғро хушомадид гуфта арз доштанд ки мушкилии асосии маҳалла ин пеш аз ҳама бекории ҷавонон, нарасидани оби ошомиданӣ, нарасидани хонаҷой, замини корам мебошад. яке аз масъалаҳое ки сокинони маҳаллаи Тем ҳалли онро ҷиддан аз гурӯҳи корӣ талаб намуданд, ин чароғон намудани роҳи асосии маҳаллаи Тем ва минтақаҳои назди сарҳадии маҳалла мебошад. сокинон қайд намуданд ки маҳаллаи Тем яке аз минтақаҳои назди сарҳадии шаҳри Хоруғ буда, чароғон намудани он тақозои замон аст. Мирзонабод Алишер Худобердӣ, иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Хоруғ, қайд намуд ки ин дархости сокинон ҳалшаванда мебошад. ҳамзамон бобати нарасидани оби ошомиданӣ ибрози сухан карда шуда, аз ҷониби гурӯҳи кории ҳукумати шаҳри Хоруғ иттилоъ дода шуд ки беҳтарин васила барои аз байн бурдани ин мушкилӣ кандани чоҳи амудӣ мебошад. сокинон пешниҳод намуданд ки баҳри мустаҳкам намудани соҳили дарё дар фасли тирамоҳ чораҳои зарурӣ мебояд, зеро фасли баҳор оби дарё зиёд шуда, мустаҳкам намудани соҳил ғайриимкон мегардад. Мирзонабод Алишер Худобердӣ, иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Хоруғ вобаста ба ин масъала қайд намуд ки барои пешбурди корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ сокинонро бо техникаи корӣ таъмин хоҳад кард. ҷавонони маҳаллаи Тем ба иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Хоруғ дар фаъолияти минбаъда тавфиқу барор таманно намуда, қайд намуданд ки дар маҳаллаи Тем аз 150 нафар шумораи умумии ҷавонон, 36 нафар дар сохтору мақомоти гуногун ва 11 нафар дар ташкилоти ғайридавлатӣ кору фаъолият намуда, 40 нафари ҷавонон дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор доранд ва гуфта шуд ки бекорӣ яке аз масъалаҳои ҳалталаби ҷомеа ба шумор меравад. дар ин бора Мирзонабод Алишер қайд намуд ки дар солҳои оянда дар маҳаллаи Тем тибқи нақшаи рушди шаҳри Хоруғ бунёди коргоҳҳои истеҳсолӣ оғоз меёбанд ки ин боиси таъсиси ҷойҳои нави корӣ хоҳад шуд. гуфта шуд ки ҷавонони маҳаллаи Тем ҳамеша дастгири сиёсати пешгирифтаи давлату ҳукумат ва пешвои маъзами миллат Эмомалӣ Раҳмон буда, дар ҳар ҷода дар корҳои созандагӣ ва ободкории ватан саҳмгузории амиқ доранд. ҷавонони ин маҳалла ҳамасола ба таври худ ихтиёрӣ ба хизмати қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуда, борҳо дар рафти хизмати модарватан шуҷоату мардонагиро баҳри ҳимояи марзу буми кишвар нишон додаанд. дар интиҳо гуфта шуд ки маҳаллаи Тем як пора хоки муқаддаси ватани аҷдодӣ буда, сокинони он чун падарону бобоёни худ дар рушду нумӯи Бадахшон ки ватани тоҷикони кӯҳистон аст ва дар маҷмӯъ барои ободии Тоҷикистон ки умеду ормони ҳар як тоҷики рӯи замин мебошад, минбаъд низ сайъу талош хоҳанд кард. Мирзонабод Алишер Худобердӣ, иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Хоруғ, дар суханони ҷанбастӣ иброз намуд ки дар рӯзи қабули шаҳрвандон боз масъалаҳои баррасишударо мавриди таҳлил қарор хоҳад дод ва ҳамчун фарзанди ин диёр нерӯи ҷавонии худро барои ободии ватан, айни замон барои рушду нумӯи шаҳри Хоруғ масраф хоҳад намуд.